ором бош, тавре ки гӯё ҳеҷ кас туро озор надодааст, тавре ки гӯё ҳеҷ чизе туро парешон накардааст. оре, он қадар ором бош ки гӯё ҳеҷ иттифоқе науфтодааст. ҳеҷ иттифоқе. раҳо кун, сукут кун, сабурӣ кун ва фақат бинишин ва тамошо намо. гоҳе вақтҳо зиндагӣ инчунин корҳоро талаб мекунад. муваффақият натиҷаи ин се ибора аст: таҷриба аз дирӯз, истифода аз имрӯз, умед ба фардо. аммо бештари мо ба се ибораи дигар зиндагӣ мекунем: ҳасрати дирӯз, ғами имрӯз, тарс аз фардо. дар ҳоле ки офаридгори меҳрубон гузаштаро авф, имрӯзро мадад ва ояндаро кифоят мекунад. бароят чизе мегӯям ки хабари нав нест. ҷаҳон он қадар офтобиву бозбағал нест. ин ҷо хеле хатарнок аст ва агар ба касе иҷозаи зарба задан бидиҳӣ, чунон зарба мезанад ки дигар хеста наметавонӣ. на ту, на ман ва на ҳеҷ каси дигар дар дунё мисли зиндагӣ зарбаи сангин намезанад. муҳим он нест ки чӣ гуна ту зарба мезанӣ, аммо муҳим он аст ки чӣ гуна зарбаро қабул мекунӣ ва ба пеш ҳаракат мекунӣ. чун ба роҳ баромадӣ бояд то ба охир биравӣ, набояд тарсед. танҳо ҳамин тавр метавон ғолиб шуд. агар донӣ ки чӣ арзиш дорӣ, бирав ва чизи хосатро бигир. аммо аз қабули зарба натарсу, ашк марезу, магӯ ман ба хотири ӯ, ба хотири вай, ба хотири касе чизе ба даст оварда натавонистам. ин корро одамони тарсу мекунанд, аммо ту тарсу нестӣ. ин гуна ҳам фикр накун.